Ҳозир мефаҳмем, ки дар зери он ниқоб киро пинҳон мекунӣ, ҷанговар. Таслим шав! Таслим шав! Мӯрчаи гурезпо, чӣ фикр кардӣ инҷоро, а? Нью-Йорк? А бача, бикаш ниқобто, кубинем ки ту? Ниқобатро бикаш! Ниқобатро бикаш! Бикаш мегӯям! Ба ту мегӯям, бикаш! Боз ягон девонагӣ накунӣ. Лабай, ҷаноб. Фидоиҳоро даъват кун. Ҷаноб, онҳо мисли соя ҳастанд. Дар куҷо чӣ хел зиндагӣ мекунанд, ҳеҷ кас намедонад. Чӣ хел онҳоро метавонам бинам? Фидоиҳо дар торикӣ зиндагӣ мекунанд. Онҳо ҳама суханҳоро мешунаванд. Ту ба онҳо чизе бигӯ, ки ба онҳо маъқул шавад. Онҳо туро меёбанд. Фаҳмидам, ҷаноб. Фидоиҳо то субҳ набераамро ба наздам меоранд. Ҷанговар ва калтакелас мемуранд. Акнун набираи Суқрот инҷо зиндагӣ мекунад? Агар Суқрот такроран ба инҷо ҳуҷум кунад, чӣ кор мекунем? Ту парво накун, очаҷонам, ман ҳамин ҷо ҳастам. Бас кун, тарсончак. Ту одамҳои Суқротро бинӣ, ҷазир карда ба зери диван пинҳон мешавӣ. Шумо парво накунед, хонум Тулин, ман бошам, онҳо ба ин хона наздик намешаванд. Аммо ту дар ин кор дахолат накун, майлаш? Аммо хонум Мелиз муҳофизи заифро намехоҳад. Бо кӯмаки Худо 24 соат бар зидди ҳамаи хатарҳо дар поям рост ҳастам. Зуҳро, итминон дорӣ, ки бо нафаре хонадор мешавӣ, ки кӯдак дорад? Бале, итминон дорам. Охир Зиё худаш аз духтар доштанаш хабар надошт, ки ман аз ӯ хафа шавам. Илова бар ин, ишқам нисбати Зиё самимист. Барои ӯ шуда ғурурамро зери по мекунам. Вой, беҳтарин! Ту дар ҳақиқат ба ӯ ошиқ ҳастӣ, Зуро? Яъне ман мешудам, ин хел корро ҳаргиз қабул намекардам. Мекардӣ, ҷонам. Кор хуб шуд. Зуҳро дигар бо ҳомиладорӣ саргардон намешавад. Кӯдаки тайёр, дарҳол хонадор мешаванд. Худо медонад, ин калтакелас боз чанд кӯдак дорад. Шумо парво накунед, оҳиста оҳиста ҳамаш маълум мешавад. Зуроҷон, ба ин суханҳо одат кунӣ хуб мешавад, ҷонам. Сафсата нагӯ, санам. Падарҷон, бобоям хавотир нашавад. Охир мо аз бобоям нопурсида инҷо омадем. Суқроти лаънатӣ, парво накун, Суман. Бобоятро занг зада мегӯям, ташвиш намешавад. Боз ягон девонагӣ накунӣ. Ниқобатро бикаш, напарронам, бешараф ҳастам. Ӯро парронед, гурехта истодааст. Маро гӯш кунед, дар кӯчаи баъди роҳро бандед. Мо аз пасаш меравем, ки ӯро дастгир кунем. Зуд бошед! Бача, ҳаракат кунед, ҳама каса! Зуроҷон, кай ба Суман мегӯӣ, ки ин зан модари ҳақиқии ӯ нест, ҷонам? Ту бубин, онҳо мисли як оила шуданд. Падарҷон, шумо дигар ҷудо намешавед, ҳамин хел? Парво накун ҷонам, ҷудо намешавем. Фаҳмидӣ? Зиё ҷон, як лаҳза меоӣ ҷонам? Албатта ҷонам. Ҳозир ба Суман мегӯӣ, ки ин зан модари ӯ нест ва ин зан аз ин ҷо меравад, фаҳмидӣ? Зуҳро, накун ҷонам. Духтарча нав падарашро дид, боз гӯем ки модараш нест, аз куҷо бардошт мекунад? Майлаш, ин хел бошад, кай мегӯӣ ҷонам? Зуҳро ҷонам, ман ин корро ҳал мекунам, ба ту қавл медиҳам. Ба ту кай мегӯям? Зуҳро, қавл медиҳам, дар кӯтоҳтарин муддат. Қавл, майлаш. Зиё, ин масъалаи Суманро ҳал кун. Тамом, қавл медиҳам, қавл, қавл. Тамом. Хонум Зуҳро, барои хонум Баҳор ва Суманҷон дар хонамон утоқе омода кардаам. Чӣ хел яъне? Рафтем падарҷон, маро хоб гирифт. Биё ба хона боравем. Ба утоқамон мегӯяд? Яъне? Ҷанговар таҳти назорати мо аст, тарафи шумо меояд. Касе ки биқапаш, раҳмат бар падараш. Ин бор аз дасти ман раҳоӣ надорӣ, ҷанговари бешараф. Туро дастгир хоҳам кард. Ин девона чӣ кор мекунад? Аммо дар як тарафа бигӯ, ки касе аз тағаш девона ҳаст. Ранги вертолёт гузаште. Ҳавопаймои ҳарбӣ? Ҳамон вертолёт ҳавопаймо ҳарбӣ мешавад. И хеле мияку мешина. Анам хеле. Сафсата нагӯ, сафсата нагӯ. Набераамро биёред. Агар касе муқобилатон барояд, кушед. Зиё, ту чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ? Зиё, агар ба ин хона дароӣ, туро мекушам, маст мекунам туро. Зуҳро, магар вазъиятро намедонӣ? Суқрот духтарамро боз дуздиданист. Барои муҳофизати духтарам бояд ин ҷо истам. Ҷонам, ман намегӯям, ки ту бо духтарат наисту, аммо дар як хона бо ин зан намеистӣ, фаҳмо? Опа, ман бо он зан мушкиле надорам. Фақат мехоҳам дар назди духтарам бошам. Он зан дар дарун хоб меравад, ман бошам дар ин ҷо хоб мекунам. Боз бо он зан якҷой хоб рафтанӣ будӣ, а? Бин, ҷонам, барои муҳофизати духтарат ин қадар хавотир нашав. Ман боязнам гап занон кардам, полисҳо омада хонаро муҳофизат мекунанд. Бисёр хуб, набошад ман то омадани полисҳо дар назди Суман меистам. Вақте ки хобаш бурд, қавл медиҳам наздат меоям. Маро гӯш кун, Зиё, инаш аз ҳад зиёд шуд. Ғурурамро шикаста духтаратро қабул кардам. Агар фикр кунӣ, ки бо ин зан хоб рафтанатро қабул мекунам, хато мекунӣ, фаҳмидӣ? Каме сабр кун ҷонам, қавл медиҳам, ки ҳамаи ин вазъиятро ҳал мекунам. Каме сабр кун охир. Чӣ хел сабр кунам, а? Гӯш кун, Зиё, ба ту мегӯям, ман он занро бад дидам. Он занро аз барои худо он қадар бад набин. Кӯдакро нигоҳ кун. Омад. Биё. Чӣ шуд, духтарам? Рафтем, падарҷон, модарам интизори шумост. Апай Зуро, ба шумо шаби хуш. Шаби хуш, ҷонам, хоби ширин. Хайр, биё мо ба дарун дароем, Суман. Ҳамашро ҳал мекунам. Биё дароем. Даро, дарун, дарун. Ана оила сарҷамъ шуд. Худоё, ман чӣ кор кардам? Ман хобам ё бедор? Модар, дигар тоқат карда наметавонам. Дилгир шудам. 24 соат дар барам аст. Дур намешавад охир. Ширина, ин одам ҳаёти туро чанд бор аз хатар наҷот дод? Бин, акнун набираи Суқрот дар хонаи мо мемонад. Яъне хатар калонтар шуд. Маҷбур ҳастем. Ин хел бошад, ягон муҳофизи дигар ёбед. Ақлат намегирад, Мелис, калат кор намекунад. Агар дигар муҳофизон қабул мекарданд, ин одамро намегирифтанд. Ман намедонам, модар. Модоме ки ин қадар мехоҳӣ, муҳофизи дигар ёб. Ин одамро намехоҳам. Уф, Мелис, уф, Мелис. Ягон муҳофизе ёбам, ки номи Суқротро шунида натарсад, ивазаш мекунем. Майлаш? Уф. Иваз мекардааст. Ин кор намешавад. Хонум Мелисро ғайр аз ман ҳеҷ кас муҳофизат карда наметавонад. Биё, духтарам. Биё, духтарам, биё, биё, биё. Зиё, агар ба рахти хоби он зан дар рӯи ман туро аниқ мекушам. Ана акнун ту инҷо ширин ширин хоб рав. Майлаш? Агар чизе шавад, ман дар дарун мешавам. Тамом. Хайр, шаб бахайр. Падарҷон, шумо ба куҷо меравед? Ман мехоҳам, ки дар бари шумо модарам хоб кунам. Хоб. Аз рашки зиёд мемирам. Ин шаб аввалин шаб аст, ки ман дар бари модару падарам хоб мекунам. Хоб. Хоб кард, хоб кард. Тамом шуди, Зиё, маф шуди ту. Акнун як мурдаи таппа тайёр ҳастӣ. Ман вай дасти туро мешиканам. Шикаста ба дастат медиҳам. Мурдӣ, маф шудӣ, маф шудӣ. Шуд, духтарам, ман акнун ман ҳамин ҷо. Кӣ бошад, а? Рафта бинам. Салом. Ист, охир. Ту чӣ кор карда истодаи, Зиё? Бояд дар дигар рӯи ту хоб мерафтӣ ку, а? Ист, охир, чӣ кор карда истодаи? Вазъият мисли дидаат нест, охир. Ист. Вазъият мисли дидаат нест, охир. Ман кӯдакам, ки фиребам медиҳӣ? Вазъиятро хуб дидам. Суман бисёр хост. Маҷбур кард, ки як ҷоя хоб равем. Чӣ кор кунам? Ман ба ту нагуфта будам? Ин зан Ба ман ҳеҷ писанд наомад. Бо ин зан чӣ робита дорад, Зоҳро? Боз пушти он занро мегирӣ ту? Э, чиҳо гуфта истодаи, Зоҳро? Ҳам бо он зан дар як рахти хоб хоб меравӣ, ҳам боз пуштиашро мегирӣ, ҳамин хел? Зуҳро, ин хел накун, аз барои Худо. Суман хост, маҷбурам кард, барои ҳамин хоб кардем. Гуноҳро болои кӯдак напартозиё. Агар ту ба он кӯдак гӯӣ, ки ин зан модари ту нест, кӯдак ҳам мефаҳмад. Мегӯям, парво накун. Замоне мегӯӣ, ки бо ин зан дар рахти хоб чанд маротиба хоб меравӣ, ҳамин хел не? Э, Зуҳро, э, бас аст, э. Овозатро гир. Ман ба утоқа меравам. Дарҳол аз пушти ман ба утоқа меоӣ. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Кӯдакро хоб барад, меоям. Дарҳол. Дарҳол. Нағз ку, хобаш бурдааст. Дар дарунам. Тамом, шаб бахайр. Шаб. Бисёр хуб. Полисҳо ҳам омаданд, худоро шукр. Ҳозир туро пора пора мекунам, Зиё. Ҳамон дастакҳои зана қапаката зада мешиканам, Зиё. Кане биё, туро бинам. Калид надоштам, гуфтам халал нарасонам. Чӣ кор мекунӣ? Сабр кун, ором бош. Ором бош. Дар ҳама ҷо дар рӯи замин хоб мекунӣ ҳозир. Майлаш, дар ин ҷо хоб мекунам. Шуд, майлаш. Чӣ кор мекунӣ? Шуд охир, аз барои Худо мардумро бедор накун, сабр кун. Намеравӣ. Вай дод, намеравам. Тамом, Зуҳро, шуд мегӯям. Тамом. Тамом, воҳима накун. Шуд, аз барои Худо, ба рахти хобат гузар. Рав аз инҷо. Чӣ хел, яъне нафаҳмидам. Раф, дар замин хоб кун. Бин, ҳам ҳар рӯз дар замин хоб мекардӣ, ҷоят ҳамонҷо буд. Раф. Э, мегӯӣ нарав, инҷо мон, боз мегӯӣ рав дар замин хоб кун. Ба як хулоса биё, ту чиҳо мегӯӣ? Инҷо мон, аммо дар рӯи замин хоб кун. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Раф. Ту ҳоло ҳам ҳамин ҷо ҳастӣ, а? Чаро ин ҷоӣ? Бас аст охир. Дилгир шудам, рафта дар поён мунтазир шав. То вақте ки муҳофизат ҳастам, хонум Мелис, боло поён ҳеҷ фарқе надорад. Ба роҳат хоб рав, ман 24 соат дар муҳофизат ҳастам. Ман 24 соат дар муҳофизатат ҳастам. Аз се тараф медароем. Дар пушти дар полис аст. Бесадо ва кори тоза шавад. Бо диққат бошед. Не, то духтарамро набинам, роҳат хоб намеравам. Беҳтараш бедор накарда равам. Беҳтараш аз тиреза бароям. Ягон кас мебинад. Ту кӣ ҳастӣ? Ту кӣ ҳастӣ? На? Суқрот туро равон кард. Чанд сол пас боз баромади, ҷанговар. Ин бор тамоман дигар хел мешавад. Суман. Кӣ ҳастӣ? Ҳамон ҷанговаре ки ҳама мегӯяд ту ҳастӣ, а? Ман бошам, ба ту эҳтиёҷе нест, ҷанговар дар чашмам нанамо. Ҳа, боз. Шунидам ки доим калтакеласро наҷот медодаӣ. Ба наздики ҷазояшро ман медиҳам. Хуб мешавад ки омода ӯро аз ман наҷот диҳӣ. Вақти интиқоми падарамро гирифтан, агар ту ҳам аз пешам бароӣ, ту ҳам зарар мебинӣ. Акнун рафта гум шав ки туро набинам дигар. Шаб бахайр, бачаҳо. Ягон навигаре ҳаст? Суқрот омад? Не, сардорам. Раҳмат. Хуб, тамом. Левент, чӣ гап аст ин? Ин дар ин вақти шаб дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Ба хайр бошад, иншоаллоҳ. Чӣ хел ҳастӣ, ҳамкор? Хубам, раҳмат. Чашмат рӯшан. Духтаратро наҷот додаӣ. Худоро шукр. Раҳмат, раҳмат. Яъне Суқрот ин корро ин хел намегузорад. Одамҳояшро фиристодааст. Кай? Каме пештар. Каме пештар? Ҳа. Каме пештар. Шуморо рост хоб мебарад магар? Суқрот одамҳояшро ба ин ҷо мефиристад. Шумо хоб меравед. Ман шуморо ин ҷо беҳуда гузоштам магар? Яктои дигарашро ман ҳал кардам. Ту ҳал кардӣ? Ту кӣ ҳастӣ, а? Полис ҳастӣ? Ё, ба инҳо хуби фоидае надорад. Беист дод зада истодааст. Акай Онал, ҷанговарро надидед? Ҷанговарро? Ҷанговар ҳамин ҷо буд. Бо як одами бад меҷангид. Он одам ниқоб дошт. Оне ки ман ҳам задам ниқоб дошт. Айнан оне ки задам ниқоб дошт. Як лаҳза, як лаҳза. Сето ниқобдор? Сардор, ҳамон ҷанговар аз дасти мо гурехта ба ин ҷо омадааст. Э, ту дамата гир, дамата гир. Раҳо кун, оф. Дод назад ба ин бача. Ё худоё, ҷанговар ҳам одами бад нест. Аз пасаш нагард охир. Ӯро раҳо кунам, аз паси ту шавам. Ҳаминро мехоҳӣ ту? Бале, бале, омада аз паси ман шав. Худоё, маро раҳо кун, ман хуб ҳастам. Сардор, мо ҷанговарро чӣ хел дастгир мекунем? Ӯ мисли соя аст. Кае ки хоҳад менамояд, нахоҳад наменамояд. Чӣ хел наменамояд, а? Ӯро дастгир мекунам. Чӣ хеле ки нашавад, дастгираш мекунам. Ниқобдор чӣ хеле ки хоҳад дар Истанбул адолатро ҷорӣ карда наметавонад. Ӯро ҳеҷ кас дастгир карда наметавонад. Э вой, ин бор ба ҷанговар часпид. Сӯхтем. Доған, Ин ҷанговарро аз байн бурданамон лозим. То вақте ки ӯ зинда аст, набераамро намебинам. Ҷаноб, вақте ки фидоиҳо ба хона ҳамла карданд, духтаре ки ҷанговар наҷоташ дода буд он ҷо будааст. Боз ҳамон духтар. Ҳеҷ инсон мукаммал нест. Ҳама як нуқтаи заифие дорад. Маълум ки заифии ҷанговар ҳамон духтар аст. Он духтарро таъқиб кунед. Фурсати муносиб ки шавад, духтарро дуздид. Вақте ки ҷанговар барои наҷоти духтар омад, фидоиҳо ӯро кушанд. Фаҳмидам, ҷаноб. Устод, аз дур ошиқӣ кунӣ ҷоиз бошад? Дӯст дошта бошӣ, рафта гап зан, ҳиҷрӣ. Ҷоиз аст охир, устод? Чӣ хел ҷоиз аст? Устод, ошиқи як духтар бошӣ, ишқатро ба ӯ нагуфта бошӣ, аз дур ба ӯ ошиқ бошӣ, ҷоиз аст магар? Ту ошиқ шудаӣ чӣ, ҳиҷрӣ? Ба кӣ ошиқ шудаӣ? Устод, зебосанами Туркия аст ку хонум Санам, ба ӯ ошиқ шудам. Вой, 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 худоё, ту кай ба ӯ ошиқ шудӣ, а, ҳиҷрӣ? Як ҳафта мешавад, устод. Як ки гаштам ки ошиқ шудам. Ҷоиз бошад, устод? Ба худо, ҳиҷрӣ, ин дардро дар дилат нигоҳ надор. Аз оне ки дар дилат нигоҳ медорӣ, ба ӯ бигӯ, ӯ ҳам дарди ишқ кашад. Не, устод, ман ба сари ӯ дард шуда намехоҳам. Ҳиҷрӣ, духтареро ки дӯст медориму ба ӯ намегӯем ҷоиз нест, чунки нафаре ки ишқашро пинҳон мекунад, ӯ тарсончак аст. Ту ба касе ки ошиқ бошию пинҳон намоӣ, дӯсташ надорӣ, хубтар аст, ҳиҷрӣ. Худо аз шумо розӣ бошад. Ман дарҳол ба назди хонум Санам рафта ишқамро ба ӯ бояд гӯям. Медонистам ки чунин мешавад. Набераи Суқротро гирифтан пас маълум буд ки Суқрот раҳоямон намекунад. Шумо парво накунед, хонум Тулин, ман ҳамин ҷоям. Кори лозимиро кардам, дигар ба ин хона наздик намешавам. Ҳамеша барои лату кӯбкунӣ одам мекӯбӣ, а? Муҳофизе ки ба наздикӣ меояд, рӯзатро сиёҳ мекунад. Вақте ки диламро мешиканед, бо диққат бошед, хонум Мелис. Шумо ҳам мешиканед, чунки дар дили ман танҳо шумоед. Агар он одамҳо дар рӯбарӯи ман мебаромаданд, ман онҳоро аз саволоташон пушаймон мекунонидам. Хеле? Агар ту одамҳоро медидӣ, таҳпӯшатро ҷазир мекардӣ. Аммо ман вай одамро чунон задам, ки вақти гурехтан роҳашро наёфт. Кош ҷангҳои ҷанговарро медидед. Дар бораи ҷанговар агар гап занем, ӯро ҳам гуфтам, ки навбат ба ту ҳам расад, гӯшти туро ҳам мекашам. Аммо осиё бо навбат аст, мегӯянд. Бо иҷозататон меравам. Рай сафед, худо дигар пояд шиканаду ҳаминҷо наоӣ. Субҳ бахайр. Субҳ бахайр. Ай, субҳ бахайр, ҷонам. Субҳ бахайр, духтарам. Кани инҷо биё, инҷо биё, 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 биё. Опа! Шоҳзодаи мо бедор шуда бошад, а? Апаи Зуроҷон, дар бари падару модарам мехоҳам бишинам. Шумо он ҷо мешинед? Духтарам, мо апаи Зуҳроятро нороҳат намекунем. Инҷо менишинем. Майлаш? Не, ин хел намешавад. Шумо бояд дар бари падарам шинед. Кани инҷо бишин, духтарам. Суманҷон, аҷаб корӣ кардӣ. Аҷабо, муҳофизи нав кӣ бошад? Ғайр аз ман дигар ҳеҷ кас хонум Мелисро муҳофизат кардан ҳақ надорад. Ой, кӣ ҳастӣ? Ой, акаи Камол. Бақир? Ту ҳастӣ, ошно? Ба хайр аст ин ҷоҳои? Ака, аз ширкати муҳофизон равон карданд. Як хонум Тулин будааст, муҳофиз лозим гуфтааст. Маълум ки худат ҳастӣ. Инҷо биё, маро хуб гӯш кун. Баба ака. Ҳар чизе ки мегӯям, ҳамаашро ба ҷо меорӣ. Фаҳмидӣ, шербача? Гап нест. Падарҷон, вақте амакҳот бозии тирезашиканӣ мекарданд, чаро шумо бо апаи Зуҳро он вақт тӯй кардед? Ё худоё, ин аз куҷо ба ёди ту омад? Бале, духтарам, Зуҳро чаро нишаста буд? Албатта ки мо баъзан ин хел бозиҳои хонагӣ мекунем. Бисёр хушҳолкунанда аст. Яъне бозӣ мекунем мо ҳамин хеле. Дигар чунин бозии бемаънӣ накунед, майлаш? Танҳо бо модарам бозӣ кунед. Фаҳмидам, духтарам. Хонум Тулин, дар пушти дар нафаре шуморо мунтазир аст. Ҳар ҷо бошад, муҳофизи нав омад. Биё, бахшиш. Муҳофизи нав? Бале. Муҳофизи нав, бале, бисёр хуб мешавад, иншоаллоҳ. Бахшиш, хонум Тулин, қабул намекунам. Яъне чӣ хел қабул намекунам? Ба ман нагуфтанд, ки хавф Суқрот аст. Ғайр аз Камоли Сиёҳ дигар касе наметавонад. Ба ӯ занг занед. Рӯз ба хайр. Рӯз ба хайр. Дида истодаи, ҳамин хел не? Ғайр аз Камоли Сиёҳ ҳеҷ кас ин корро қабул намекунад. Модар дилгирам кардааст, ба ман мечаспад, мисли дугоникҳо мегардем. Камтари дигар тоқат кун. Уф, модар. Уф, модар, ман чӣ кор кунам? Ай. Падарҷон, ба боғча меравем? Духтари ман ба боғча рафтан мехоҳад. Албатта ки меравем. Биё, рафтем. Шумо нороҳат нашавед, хонум Баҳор. Хаста ҳастед, каме истироҳат кунед. Мо Суманро ҳамроҳи падараш ба боғча мебарем. Бале, бале. Не, ман ҳамроҳи падару модарам ба боғча меравам. Шумо ҳамроҳи анамин амак ба боғча равед. Ин амак танҳо равад, ин хел бошад. Мекушам туро, Зиё, мекушам. Ин корро чӣ хел ба ман раво дидӣ, а? Дугонаҷон, ист, ором шав. Марди кӯдакдорро худат қабул накарда будӣ? Ҳозир бошад, чаро доду фиғон дорӣ? Санамҷон, ман кӯдакро қабул кардам, он занро не. Чӣ шуд? Нисбати он зан рашк бурда истодаӣ? Ё ин ки ишқе ки Зиё нисбати ту дорад, боварӣ надорӣ? Албатта боварӣ дорам. Хайр, ин хел бошад, чӣ мушкиле аст? Ҷонам, асабои ту хароб шудааст. Биё ба дарун равем, каме ором шав. Рафтем. Рафтем. Хаста набошед, бачаҳо. Ягон дигаргунӣ ҳаст? Мушкиле не, сардорам. Хона зери назорати мост. Пештар ҷаноби Аҳмад бо хонум Баҳор бо Суман баромаданд. Як гурӯҳ онҳоро ҳамроҳӣ мекунад. Ташаккур. Аз ҷанговар ягон хабаре ҳаст? Парво накунед, комиссар. Дишаб ӯро чунон тарсондам, ки дигар ҷасорати ба инҷо омадан намекунад. Салом алейкум. Алейкум салом. Ба хайр аст, кадом шамол туро ба инҷо овард, Ҳиҷрӣ? Акай Камол, таъҷилан рафта эълон кунам бояд. Сарусема ҳастам. Комиссар, зинда бош. Ба хайр аст, иншоалло. Ин одам чиро эълон мекарда бошад? Ин ҷанговарро аз куҷо меёбам? Кӣ бошад ӯ? Кӣ бошад? Шумо парво накунед, комиссарам. Ман ба наздикӣ ниқобашро мекашам. Ба ту чи, а? Ба ту чӣ? Ба кори полис чаро дахолат мекунӣ? Полис ҳасти ту магар? Ором шудӣ, ҳами хел не, ҷонам? Ором буда наметавонам, Санам. То он вақте ки он зан дар атрофи Зиёй аст, ман ором буда наметавонам, Санам. Зуҳро, туро дида ба худам мегӯям, ки хуб шуд, ки ба Ҳиҷрӣ ошиқ нашудам. Агар ошиқ мешудам, ба чӣ кор мекардам? Агар дар наздаш ягон духтарро медидам, бовар кун, сару рӯяшро мекандам. Нагӯ. Ай, хайра, биё ин мавзӯъро пӯшем. Дар ҳақиқат таъсир мекунад. Зуроҷон, ман чанд вақт боз мехоҳам аз ту як чизро бипурсам. Санамҷон, чаро Ҳиҷриро ба худам ошиқ карда натавонистам? Худои меҳрубон, ба ман кӯмак кун. Рӯз ба хайр. Ман барои дидани хонум Санам омадам. Марҳамат. Ҷонам, магар ман ба ту беҳуда гуфта будам, ки Ҳиҷриро ошиқи худ карда наметавонӣ? Ҳиҷри бачае нест, ки ба як ишваву ноз фирифта шавад. Ӯ дӯст ҳам дорад, сидқан дӯст медорад. Гузаред, хонум Санам дар долон аст. Ташаккури зиёд. Марҳамат. Ба пеш, Ҳиҷрӣ, ба пеш. Худоё, ёриам кун. Ҷони ман, дигар ин фикрро накун. Ҳам он шарт беҳуда бемаънӣ буд охир. Агар Ҳиҷриро ба худ ошиқ карда метавонистӣ, он бачаи хуб ҳайф намешуд магар? Эй, Зуҳро, ба ман чӣ аз ҳайф шудани ӯ? Маро як бор ҳам гашта нигоҳ накард. Сана, шояд Ҳиҷрӣ фаҳмида буд, ки ту бо ӯ бозӣ карда истодаӣ. Бозӣ? Не, аз куҷо мефаҳмад? Сода аст, намефаҳмад. Ман намефаҳмам, ки чаро мисли ман бар ин духтарро қабул накард. Ё Худоё, ҳоло ҳам ҳамон гапро мегӯянд. Агар Ҳиҷрӣ ба ту ошиқ мешуд ва мефаҳмид, ки ту бо ӯ бозӣ дорӣ, шикаст намехӯрд? Ба ман чия? Шикаст мехӯрду мерафт. Ҳайф, гуноҳ аст. Гуноҳ гуфтӣ? Барои ман гуноҳ? Барои ман гуноҳ бошад, барои ту ҳам гуноҳ. Бубахш, ба ман чӣ алоқа дорад? Алоқаи зиёд дорад, Зуро, чунки ин шартро танҳо ман накардам, якҷоя шарт кардем, ҳамин хел не? Яъне инро гуфтаниям. Ҳиҷрӣ ба ман ошиқ мешуд, ту дар маҳалла ҳанг намезадӣ? Санам, ин хелгӯӣ ба ту ошиқ нашуд, ту ҳанг задӣ? Ҳанг задан чи аст? Чӣ қадар шарти бемаънӣ кардем. Соли 2018 шудааст, мо ҳоло ҳам ҳангзанӣ мегӯем. Санамҷон, бин, ба чашмони ман нигоҳ карда росташро бигӯ. Ту аз ростӣ парвои ҳиҷриро надорӣ? Чиҳо мегӯӣ, Зуро? Вай, аслан ҳиҷрӣ парвои маро надорад. Агар ман ошиқаш мешудам, фикр кардӣ? Ҷавоби ишқамро намедод, он вақт аҳволам чӣ хел мешуд ба фикри ту? Санамҷон, лутфан бо ман бозӣ накун. Ту асал бар ин ҳиҷриро дӯст медорӣ. Лутфан инро рафта ба ӯ бигӯ. Чаро дӯст дорам ҳиҷриро, Зуҳро? Нафаре ки маро дӯст намедорад, чаро дӯст медоштам? Туро дӯст медорӣ, ӯ ҳам туро дӯст медорад. Дигар ҳеҷ чиз. Амр кунед, сардорам. Фаҳмидам, сардорам. Итоат, сардорам. На то брат. Кӣ буд, сардорам? Бузи шохдор. Шаб рӯз занг мезанад. Ҷанговарро ёфтӣ, ҷанговарро ёфтӣ, дигар гап надорад. Агар медонистам, ки шуморо занг мезананд, аз гӯшаш гирифта наздатон меовардам. Чиро меорӣ? Чиро меорӣ? Кори дунёро бубине. Чӣ шуд ба ин бача? Намедонам, сардорам. Ягон мушкилие дорад. Малика парвоз дорад. Падарҷон, тезтар тела кун, оста не. Духтарам, тезтар тела диҳам, яке меафтӣ. Ба ту ягон чиз шавад, метарсам охир ман. Мамаҷон, шумо тела тед, ки модарам метарсад. Дуруст мегӯӣ, ҷиянҷони ман. Акаҷон, як тараф из, лутфан. Шуд, шуд, битул, тамом ист охир. Худоё, майлаш. Худои тоба, ҳардуятон як гапа шудед. Боз тезтар, падар. Ҷаноб, калтакелас бо нобираатон дар боғча ҳастанд, аммо онҳоро як гурӯҳ полисҳо ҳамроҳӣ мекунанд. Фаҳмо, онҳоро таъқиб кун. Набираамро чӣ ки набошад мегирам. Аввал аз ҷанговар бояд халос шавем. Духтареро, ки ҷанговар наҷот дода буд, таъқиб кунед. Фаҳмо, ҷаноб. Меравам. Яъне ҳамаи ин бозӣ будааст, а? Нисбати ман ягон ҳиссияте надошта будааст. Худоё, чӣ қадар сода будаам ман. Ҳамин буд одами зурат. 5 сол аст, ки чемпионам. Дигар ин одамҳоро беҳуда ба назди ман наёр. Пулро ба сурати ҳисобам бифирист. Ҷанговари ман мағлуб намешавад. Рафта барои ман беҳтарин ҷанговари Истанбулро ёфта биёред. Дар майдон аз номи ман баромад мекунад. Бобои Қодир як нафар аст, аммо тавба кардааст. Чӣ? Тавба кардааст. Зудтар гап зан, кист? Камоли Сиёҳ. Коре кунед ки тавбаашро шиканад. Рафта ба ӯ чизе ки хоҳад бидеҳ. Майлаш ака. Чӣ хел ҳастӣ, Ҳиҷрӣ бародарам? Барои гӯш кардани амри маъруфат омадем. Чӣ шуд? Чӣ мушкиле дорӣ? Ҳеҷ чиз не, акай Канон. Ба ӯ чӣ шудааст? Чун? Ака, ин корҳоро ман нафаҳмидам. Мавзӯи дилдодагӣ аст. Дар чашмонаш як ошиқи болшикастаро дидам. Э, рав гумшав! Магар ин хел мешавад? Ба Ҳиҷрӣ як банча духтар нишон додем. Аз ягонтаи онҳо хушаш наомаде? Ака, ин хел нагӯ. Агар Ҳиҷрӣ дӯст дора ягон каса ку, ҳеҷ вақт намега ки ман дӯстш доштагиам. Мефаҳмӣ, акаҷон? Мумкин Ҳиҷрӣ ягон духтара дӯст доштагия, не ки вай духтар намехоҳад қатъи Ҳиҷрӣ гап занад. Э, ин хел кор намешавад. Ман он духтареро ки аз Ҳиҷрӣ хушаш намеояд, гузаштаашро, ояндаашро, ҳафт пушташро дамачтем, ака. Таъмир мекунам, яъне. Ҳай, хел бугӯ, талхкап шудемӣ. Кане пеш дароед. Куҷо меравем, ака? Ака, канон ту ҳам тавратхона бирам. Агар хазинаро биёвум, ман ба умеди шумо намешавам. Барои шумо филми Ҳидоята ду қисм не, се қисм, се қисм худам пешкаш мекунам. Дуо куне ки хазинаро Шавкат биёвад. Худо нигаҳбонтон бошад. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, он касоне ки дар сомонаи Ютуб филми Ҳидоятро тамошо мекунанд. Тамошобинони азиз, банда Саидҷон Идиев ҳастам ва инчунин бародари ман Ташриф Халилов, ки ҳамаи шумо мешиносед, продюсери студияи Каронфилм ҳастем. Чун бародари азизи ман Ташриф Халилов дар наворҳои гузашта ба ҳамаи шумо гуфта буд, бародарони азиз, ки бо дастгирии шумо, яъне ки 150 рубли шумо ба сурати ҳисоби мо партоед, мо дар як ҳафта ду қисми филми Ҳидоятро мебарорем ва инчунин барои ду бенавое ки манзили истиқоматӣ надоранд, манзили истиқоматӣ харида медиҳем ё сохта медиҳем. Хуб, бинандагони азиз, айни ҳол мо дар шаҳри Гулистон қарор дорем, дар хонаи манами бародари азиз, додараки азиз Умедҷон. Бо дастгирии бевоситаи ширкати хайриявии Сабо, инчунин бародарони муҳоҷири тоҷикзабоне ки дар Русия кор мекунанд ва он нафароне ки дар тамоми рӯи дунё, мин ҷумла Амрико ва Аврупо ҳастанд, як оила имрӯз саробон пайдо кард, як оила соҳиби макони манзили зист шуд. Ба ҳамаи онҳое ки бо кӯмаки шумо мо соҳиби хона шудем, Худованд хайртонро қабул кунад, нигаҳбонатон Худо бошад. Муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия кор мекунед, Худо хайртонро қабул кунад, ки моро дар ин сардиҳои зимистон соҳиби хонаи гарм кардед. Танатон сиҳат бошад, ба коротон Худованд баракат диҳад. Ман аз номи Умедҷони маъюбам, аз номи ду духтарчаам ба шумо раҳмати худро мерасонам. Худованд хайртонро қабул кунад. Ба ҳар нафаре ки дуо карданд, ё ки 5 дирам, ё ки 5 сомон, ё ки 5 рубли русӣ агар равон карданд, як ҷаҳон ташаккур ба ҳамаи шумо ки ҳамун сарҷам шуд. Имрӯз ҳамин оилаи бепарастор соҳиби хонаву дар шуданд. Саробон ҳамин хона, шавҳари апаи азизам дар Федератсияи Россия дар зиндон аст. Мо тасмим гирифтем ки ҳамин апаи азизро дар осоишгоҳи Баҳористон ба кор таъмин кунем ва дар давоми зиндагӣ мустақилона худро пеш бурда метавонанд. Марҳамат насиб кунад, Худо нигаҳбонтон, то барои кортон хайр гар зиндагӣ дида ба дидор мерасад. Иншоалло ки бо як рӯз хати аҳли гурӯҳ бо насибҷон меҳмонӣ меем, якта оши хуби ана хуҷандӣ мекунем, баъд мо меем бо таом гуфта мехӯрем. Муборак то бошад, палоту Бағдод то дидор. Хулас, студияи Каронфилм ва ташкилоти хайравии Сабо бо дастгирии шумо бародарони муҳоҷир ва чанд тан бародарони соҳибкор ду оиларо соҳиби манзили зист гардониданд. Якеро бо дастгирии шумо соҳиби манзили зист гардониданд, дигарашро як хешаш хона тӯҳфа кард. Аз сабабе ки ин оила соҳиби манзили зист гашт, мо танҳо ба онҳо кӯмаки молиявӣ кардем. Ба ҷое ки ба онҳо хона сохта диҳем, ба ан ин оилае ки шумо дар навор мебинед, иншааллоҳ мо ба онҳо манзили зист сохта медиҳем. Марьям ҳамагӣ 34 рӯз дорад. Дар як макони хеле сарду тоқатфарсо ба дунё омадааст. Волидайнаш аз ночорӣ ҳамин ҷоро макони зист карданд, бинои ҳанӯз нотамоми фардеро. Оилае ки ду ҷигаргӯшаи худро дар сармои даҳшатноки зимистони гузашта аз даст додаасту ҳанӯз ҳам чашми умедро барои нигаҳдории ду тифли дигараш аз даргаҳи муҳаббати Худованд ва бандагонаш накандааст. Марди ин оила Искандар моҳигир аст ва аз ҳамин дарёи назди макони зисташ моҳӣ медораду фурӯхта зиндагиашро пеш мебарад. Бинандагони азиз, айни замон мо ҳузур дорем дар ҷамоати деҳоти Ромид, яъне ки барои аёдати он нафароне ки дар навор шумо тамошо кардед, ки кӯрба сарпаноҳ надоштанд, ба хотири ҳамроҳи онҳо суҳбат кардан омадем, вале онҳоро наёфтем. Бо сабаби онҳо ба шаҳри Ваҳдат рафтанд ва тасмим гирифтаем, ки иншоалло барои онҳо як хонаи сохта медиҳем. Бародари азизи ман Асадулло Ҳомидов, ки роҳбари студияи Каронфилм ҳаст, ина ҳоло дар бари ман нишастааст. Шумо ин бародарро симояшро надидаед, валек дар нақши ҳиҷрӣ овоз медиҳад. Хулос, фикри ан ҳамин бародари азизи ман буд, ки агар он касоне ки дар сомонаи Ютуб филми Ҳидоятро тамошо мекунанд, аз 100% 50% моро дастгирӣ кунанд, иншоалло аввал ин ду оиларо соҳиби манзили зист мегардонем ва баъдан сарфи филми Ҳидоят карда ҳар ҳафтае ду қисм ду қисм пешкаши шумо тамошобинони азиз мегардонем. Валекин мутаассифона бародароне буданд, ки ба мо бовар накарданд. Аз 50%, Худованд шоҳид аст, 10-15% дастгирӣ шуд. Валек боз ҳам бо дастгирии ана ҳамон бародарону 10-15%-е ки буданд, мо як оиларо соҳиби манзили зист кардем. Иншоалло умед дорем, ки ин дуюмашро соҳиби манзили зист мекунем. Валек ҳамон қадаре шуд, ки дар тӯли 3 ҳафта мо метавонем, ки ду қисм ду қисм филми Ҳидоятро пешкаши шумо кунем. Иншоалло филми Ҳидоят аз қисми 116 тӯли 3 ҳафта ду қисм ду қисм пешкаши шумо мегардад. Ин ҳам бо дастгирии анами бародарони азизе, ки ҳам дар кори хайр шарик шуданд ва ҳам барои баромадани филми Ҳидоят кӯшиш карданд, заҳмат карданд. Чӣ хеле ки бародари ман Ташрифҷон гуфт, ин кор кори маҷбурӣ нест, ин кор кори ихтиёрӣ аст. Ӯ бародарое ки дар суратҳисоби мо маблағ гузоштанд, арзи сипос мегӯем ба шумо. Шумо дигар метавонед напартоед ва он бародароне ки напартофтанд, анамин суратҳисобе ки дар экранҳои шумо намоён мешавад бо номи Илҳом Давлатов, метавонед тӯли 3 ҳафта маблағи хешро бигузоред, 150 рубли. Бубинем, ки маблағи хуб ҷамъ шудааст. Баъди 3 ҳафта боз филми Ҳидоятро ду қисм ду қисм барои шумо пешкаш мекунем. Бародарони азиз, агар бубинем, ки шумо бетарафӣ накунед, мо дигар филмҳо дорем, якеаш Аҷаб корубор ва дигар дигар филмҳо аст, ки мо тариқи диск иҷозат надорем, вале бубинем, ки шумо дастгирии хуб мекунед, ана ҳамин филмҳоро тариқи сомонаи Ютуб пешкаши шумо азизони дил мегардонем. Ба номи Худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи марг бо шумо суҳбат хоҳем кард. Ҳар як инсон аз ин огоҳ аст, ки мурдан ҳақ аст. Инсон дар рӯи замин меҳмон аст ва рӯзе ҳатман мемирад. Фариштаи марг ҳазрати Азроил бошад, барои гирифтани ҷони махлуқот муваззаф шудааст. Марг сину сол намегӯяд. Чӣ пир бошӣ, чӣ ҷавон бошӣ, муҳлатат ки расид, ҳатман мемирӣ. Муҳтарам ҷамоат, ҳоло як саргузаштро ба шумо нақл мекунам. Саргузашти як бародари мусалмони мо аз бародарон. Шояд шунида бошед, ин саргузашти он қадар кӯҳна нест. 7-8 моҳ пеш ин воқеа ба вуқӯъ омад. Оё дар бораи бародарамон Али Банат шунидаед? 29 майи соли 2018 вафот кард. Тамоми сомонаҳои интернетӣ дар бораи ӯ мегуфтанд. Ӯ ҳамагӣ 30 чанд сол умр дид. Номаш Али Банат, истиқоматкунандаи Австралия. Худованд ба ин бародарамон молу мулки зиёд дода буд, ки ҳамеша истироҳат карда мегашт. Ӯ яке аз инсонҳои миллионер буд. Нархи мошинаш аз 400 000 доллар зиёд буд. Хулосаи гап, ин бародари мо аз ҳама чизи ин дунё таъмин буд. Рӯзе бародарамон бемор мешавад. Назди духтур парешонҳол меравад. Духтур ӯро ташхис мекунад ва муайян мекунад, ки ин бародари мо ба бемории саратон гирифтор шудааст. Духтур ба бародарамон мегӯяд, ҳамагӣ 6 моҳи дигар умр мебинӣ. Беморият табобат нашаванда аст. Баъд аз 6 моҳ мемирӣ ва ин дунёи фониро падруд хоҳӣ гуфт. Рангу рӯи бародарамон парид, боварияш намеомад. Чунки ҳоло бародарамон ҷавон буд, гумон мекард, ки дар 30 чанд соле ки дошт инсон намемирад. Мисли баъзе ҷавонҳое ки имрӯз мегӯянд, пир ки шудам намозамро мехонам. Ба пирӣ нарасӣ чӣ? Ончунон ба ин итминони комил доранд онҳо, гӯё марги ҷавононро намебинанд. Ин бародари мо ҳам ҳамин хел гумон мекард. Акнун дар байни мову шумо вуҷуд надорад. Баъд аз шунидани сухани духтур бародари мо чӣ кор кард? Чӣ молу мулке ки дошт ҳамаро хайр кард. Дар Африқо чандин мактабу беморхона сохт. Ҳамаи мошинҳои қиматашро фурӯхт. Чаро ҳамаи ин корро кард? Ба хотири он ки духтур ӯро гуфт, ки ту мемирӣ. Худо раҳматаш кунад, ба сухани духтур бовар карду, аммо аз сухани Худованд ғофил буду. Ӯ бехабар буд, ки Худованд мефармояд, марг ҳар лаҳза метавонад туро ғофилгир кунад. Ӯ дарк намекард, ки марг пириву ҷавонӣ намегӯяд. Муҳтарам ҷамоат, Худо ба ин бародари мо муҳлат дод, то ин ки худашро ислоҳ кунад ва тавба намояд. Аммо бисёри инсонҳо ба умеде, ки дар пирӣ тавба мекунем, ба пирӣ ҳам намерасанд. Чунин инсонҳо аз оёти Худованд бехабар ҳастанд. Худованд дар сураи Аъроф ояти 34 мефармояд, ҳар умматеро муддати умрест, чун аҷалашон фаро расад, 1 соат пешу пас нашаванд. Ҳамчунин Худованд дар ояти 11 сураи Саҷда паёмбарро амр мекунад, ки бигӯ ба бандагонам, бигӯ фариштаи марг, ки муваккал бар шумост, шуморо мемиронад. Сипас ба сӯи Парвардигоратон шумо бозгардонида мешавед. Бешак рӯзи ҳисобу китоб ҳақ аст. Муҳтарам ҷамоат, баъзе инсонҳо ҳамеша рӯзи қиёматро пурсон мешаванд. Дониста бошед, ки марг барои ҳар инсон қиёматаш аст. Ҳамчунин бародарон, ба сураи Луқмон ояти 34 назар андозед ва худатон бубинед. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Худост, ки медонад, ки қиёмат чӣ вақт меояд. Ӯст, ки борон меборонад ва аз он чӣ дар шикамҳои занҳои ҳомила аст огоҳ аст ва ҳеҷ инсоне намедонад, ки фардо чӣ чиз ба даст хоҳад овард ва ҳеҷ инсоне намедонад, ки дар кадом замин хоҳад мурд. Худо донову огоҳ аст. Баъзе инсонҳо ба ҳавопаймо ки нишастанд, ёди марг мекунанд ва чун ба замин фуруд омаданд, Худоро фаромӯш мекунанд. Оиди онҳо дар Қуръон ояте ҳаст. Сураи Анкабут ояти 64 ва 65. Зиндагонии ин дунё лаҳву бозӣ аст. Агар бидонанд ҷаҳони охират ҷаҳони зиндагонист. Чун ба киштӣ нишастанд, Худоро ба ихлос илтиҷову ибодат кунанд ва чун наҷоташон дод ва ба хушкӣ онҳоро баровард, ҳамон замон ширк оварданд. Дар ҳавопаймо аз тарси ҷон ҳама мусалмон мешавад. Мебинӣ, ки чашмҳо пӯшида ҳама ёди Худо дорад. Чаро чунин мекунанд? Чунки дар ҳавопаймо хавфи ҷон мекунанд. Баъзеи дигараш ба ҳавопаймо аз тарси марг тамоман савор намешаванд. Оиди чунин инсонҳо бошад, Худованд дар ояти 78 сураи Нисо мефармояд, ҳар ҷо ки бошед, агарчи дар ҳисорҳои сахт устувор бошед, марг шуморо ҳама ҷо дар меёбад. Ва боз Худованд дар ояти 19 сураи Қоф мефармояд, ба ростӣ ки беҳушии марг фаро мерасад, ин аст он чи аз он мегурехтӣ. Хазон шуд гулшани пайғамбарон аз чанги Азроил, бишуд сокин хурӯши ошиқон аз чанги Азроил. Дили сад модари айёмро доғи алам карда, тапа чун мурғи бисмил кӯдакон аз чанги Азроил. Ҳазорон шоҳро аз тахт рӯи тахта меорад, кафи хок гашт шоҳони ҷаҳон аз чанги Азроил. Инсонҳое ки дар ин дунё корҳои хайрро анҷом додаанд, пас дар ояти 32 сураи Наҳл бингаранд, ки чӣ гуна аст оқибати маргашон ва чӣ гуна аз онҳо истиқбол мекунанд. Ва инсонҳое ки дар ин дунё корҳои бадро анҷом додаанд, пас дар ояти 27 ва 28 сураи Муҳаммад бубинанд оқибати маргашонро ва чӣ гуна аз онҳо истиқбол мекунанд, худ бубинанд дар ин оятҳо. Худованд дар ояти 102 сураи Нисо мефармояд, эй касоне ки имон овардаед, Он чунон ки шоистаи тарс аз Худост, аз ӯ битарсед ва дар ҳолати мусалмонӣ миред. Корҳои нек анҷом диҳед, аз корҳои бад дур бошед, ки пушаймон мешавед. Худованди меҳрубон, ҷони моро он замон бигир, ки аз мо розӣ бошӣ. Омин. Чӣ шуд, Ҳиҷрӣ? Аз маҳалла меравам гуфта ғамгин шудӣ? Ҳиҷрӣ, ба ту чӣ шуд? Ба ин чӣ шуда бошад? Рафторҳояшо бибина. Алло, Зуҳро, ин шом ба берун мебароем? Бо рафиқонам хушҳолӣ мекунем, ту ҳам биё. Не, ҷонам, шумо рафта хурсандӣ кунед, намеоям ман. Хайр, майлаш. Уф. Лабай Доған. Ҷаноб, духтар ҳоло бо ягон нафаре, ки мо шубҳа мекунем, во нахӯрдааст. Тамом, имшаб духтарро аз байн баред. Ҷанговар ҳатман пайдо мешавад. Ҳамаашро фаҳмидем.